бо вуҷуди ҷой доштани мушкилию тангдастии маълуми иқтисодӣ, шахсан президенти ҷумҳурӣ Эмомалӣ Раҳмонов ҳамеша дар андешаи он аст, ки маориф ва илму фарҳангро аз ҷиҳати моддию маънавӣ дастгирӣ ва ҳимоя кунад. ин сухан комилан ба Академияи улуми ҷумҳурӣ низ дахл дорад, ки онро ҳукумати ҷумҳурӣ маркази беҳамтои илм, фишанги асосии инкишофи илмию техникӣ ва омили муқтадири пешрафти маорифу фарҳанги ҷумҳурӣ медонад. пӯшида нест, ки тафаккури илмию техникиро муштоқон ташнагони илм пеш бурда, калиду тақдири имрӯзу ояндаи илм маҳз дар дасти ҳамин гуна одамон аст. дирӯз сардори давлат амр намуд, ки аз 1 июни соли равон унвонпулии академики Академияи улум ва Академияи улуми кишоварзӣ дар ҳаҷми мутаносиби $75 амрикоӣ ва инчунин унвонпулии узви вобастаи Академияи номбурда дар ҳаҷми мутаносиби $40 амрикоӣ зиёд карда шавад. дар соли 1998 аз фонди захиравии президенти ҷумҳурӣ барои пардохти унвонпулиҳои зикргардида 20 млн рубли тоҷикӣ ба таври иловагӣ ҷудо карда мешавад. дар шароити имрӯза қонунҳои иқтисоди бозорӣ ба илм ва фаъолияти илмии академияҳо низ тааллуқ дорад. президенти ҷумҳурӣ тавассути банди дуюми амри хеш бори дигар ёдрас намуданд, ки на фақат ҳукумати ҷумҳурӣ аз академия қарздор аст, балки академия низ аз ҷамъият ва давлат қарздор мебошад ва барои адои ин қарз лозим меояд, ки дар фаъолияти академияҳо як ислоҳоти ҷиддӣ ба роҳ монда шавад. сардори давлат аз раёсатҳои ҳарду академияҳо ва вазоратҳои марбута интизор аст, ки дар муҳлати 2 моҳа мулоҳизоташонро оиди такмили системаи идораи илм, сохтори пажӯҳишгоҳҳо, ҳавасмандкунии олимони ҷавони лаёқатманд, ҳамоҳангии илми академикӣ ва мактабҳои олӣ ва баланд бардоштани самараи тадқиқоти илмӣ дар шароити гузариш ба иқтисоди бозорӣ ба ӯ манзур намоянд.